бархе аз наздикони муттаҳам дар ошуби зиндони Хуҷанд аз ҳукми додгоҳ розӣ набуда аз мақомот талаб доранд парвандаи онҳо бознигарӣ шавад. маҳбусони гумонбар дар ин ошуб ба муддати тӯлонии зиндон бақия ба ҳабси якумрӣ маҳкум гардиданд. мурофиа паси дарҳои баста сурат гирифтааст ва ҳукмҳо расман эълон нашуданд. оқила Мо Давлатова ҳамсари Амирали Давлатов, нафаре ки роҳбари ошуб эътироф шуда ҳукми абад гирифтааст, мегӯяд он шаб ҳамроҳи шавҳараш дар зиндон будааст. рӯзи шашам истодем шаб проверка кардан, боз саҳари рӯзи ҳафтам шид, ду бор се бор моро проверка кан. шаби ҳафтами ноябр буд ки борон буд, шохнам буд. мо ният хӯрокхӯрӣ доштем ки свет мурд. баъди ҳамин свет мурдан солдато дод вой кан. шавҳарам дар пешам буд. то рӯза мо ҳамн хонада истодем, ай хона набромадем, бо ҷа як тамон тоқа набудем, бачаҳо бисёри ҳар када квартираи худаш. оқила Мо Давлатова мегӯяд пас аз 11 рӯзи ошуб пои шавҳараш ба ин ҳодиса кашида шудааст. Амирали Давлатов 6 сол пеш ҳамроҳ бо Алимурод Маханов, сокини ноҳияи Рӯдакӣ, бо иттиҳоми омодагӣ ба теракт дастгир ва ба муддати 19 сол зиндонӣ шуда буд. ҳамин қадар хулоса дорам ки аями почомон умед дорам ки ҳамин фарзанди маро як борак тафтишот кунад, айсар делаи ҳамира бибина ки ҳамин чӣ гуноҳ дора. манобеи радиои озодӣ гуфтанд ки ҳукми Давлатов ва 32 нафар аз гумонбарони дигари ошуб охири моҳи июл содир шудааст. ба пайвандони маҳкумшудаҳо нусхаи ҳукмро надоданд. пайвандон он чизеро медонанд ки аз забони худи маҳбусон ҳангоми вохӯрӣ шуниданд. писари Мӯъҷиза Шомуродоваро 2 сол пеш барои қасди сафар ба Сурия ба 14 соли зиндон маҳкум карданд. барои ширкат дар ошуби шаби 7 ноябри соли гузашта ҳукми ӯ ба 23 сол расид. модарҷон ҳаракат кунед ки бо мақомотҳои боло муроҷиат кунед, ман ҳеҷ гуноҳам нест. гуфтам тингу кун шарик не қатине, мо ҳечи гунаҳкор нестем гуфта. гурӯҳе аз наздикони маҳкумшудаҳо аллакай ба ваколатдори ҳуқуқи инсону додгоҳи олӣ шикоят карданд. мақсуда Содиқова, модари Фарҳод Содиқов, сокини шаҳри Исфара, мегӯяд ба ҳукми қаблии писараш 3 соли дигар изофа карданд. ба гуфтаи модар, писараш он шаб дар утоқи вохӯрӣ бо ҳамсараш будааст. ҳамон рӯзи панҷум занаш кити бачаҳош омад, севидан ки 3 рӯза ба. рӯзи 8 саҳар кити биромданаш дар кор буд, рӯзи 8 набиромад, шом барафт. сони гуфт ки иша бунҷандам ти андозак шуду вай то мурдаҳоя буровара намоя ҷавоб надод гуфт. рӯзи 8 бегону рӯз беҳоя буроваргӣ баъди мурдаҳоя сарамҷон карам. пайвандони муттаҳамон дар ошуби Хуҷанд ба бегуноҳии онҳо таъкид доранд ва мегӯянд наздиконашон зери шиканҷа эътирофи ҷурм карданд. мақомот ин иддаоро шарҳ надоданд. дар сурати шарҳи расмӣ мақомот онро нашр мекунем.